майор Адолат Карамхудоева тӯли 15 сол мешавад дар раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждани вилояти Суғд адои хизмат мебарад. Ба гуфтаи худаш касби интихоб намудааш тасодуфӣ ва душвор бошад ҳам аз интихобаш пушаймон нест. барои бонувон албатта мушкил аст дар кор кардан дар байни мардҳо, вале боз ҳастанд бонувоне ки ҳамчун мардонавор кор мекунанд, ҳамчун мардонавор рафтор мекунанд. Ба фикрам дар вай касб интихоб кардан марду зан ягон фарқ надорад. ба гуфти Адолат Карамхудоева дар шаҳру ноҳияҳои раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ зиёда аз 10 нафар занон дар вазифаҳои гуногун фаъолият мебаранд. ҳамчунин дар ин кумитаи шӯрои занон низ фаъолият намуда мақсадаш шунидан ва бартараф намудани мушкилоти занҳои ин ниҳод мебошад. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ҳамарӯза баҳри кӯмак барои аҳолӣ ҳангоми омадани офатҳои табиӣ ё ҳодисаҳои нохуш сафарбар мешавад. Адолат Карамхудоева низ дар баробари мардон ба кӯмак мешитобад, аммо ӯро ҳодисаҳои даст ба худкушӣ задани занону духтарон ба ташвиш овардааст. онҳо бо як беандешагӣ ҳаёти пурқимати худро месӯзонанд. ӯ аз воқеаҳое ки бо чашми сар дидааст нақл намуда изҳори таассуф намуд. барои наҷот додани духтаре рафтагӣ буданд ки бо ҳамроҳишон рафтагӣ будем ва ин духтаракро хушбахтона зинда наҷот доданд ва ба ин духтарбача маслиҳат додагӣ будем ки вай оли оянда модар мешавад, вай ояндааш дар пеш аст, набояд ки одам ба худкушӣ даст занад, тарбияи фарзандош фаъол бошад. вақте ки ин хел олатҳоя мебинӣ, ҳавалан дилатон камтар зиқ мешавад ки ҳамин чӣ кадом мақсаду кадом вай мебиёрад ки духтаро ба ин чиз даст мезананд, духтаро бо кадом сабаб шуда аз зиндагишон безор мешаванд, духтарбача бо кадом сабаб мешавад ки худашро ба худкушӣ даст мезанад. давоми 6 моҳи соли равон 5 нафар даст ба худкушӣ заданд ки аз тарафи наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳри Хужанд наҷот дода шуданд. дар соли 2020 11 ҳолати ғарқшавӣ бо сабабҳои гуногун дар вилоят ба қайд гирифта шудааст. бо сари вақт хабардор намудани кумита 4 нафар аз ғарқшавӣ наҷот дода шуда 7 нафари дигар ҳалок шуданд. аз ин 7 нафар 5 нафарашон мард, 2 нафарашон зан мебошад. бо сабабҳои худкушӣ 2 нафар зан, 4 нафар аз беэҳтиётӣ ва 1 нафарашон бо сабабҳои номаълум ба ғарқшавӣ дучор шуданд. ба гуфти намояндагони ин ниҳод дар нимсолаи аввали соли равон дар вилоят 260 ҳодисаи фавқулодаи хусусияти гуногун дошта ба қайд гирифта шудааст. ин нишондиҳанда дар нимаи аввали соли 2019 322 ҳодисаро ташкил медиҳад ки нисбат ба ҳамин давраи соли ҷорӣ 62 ҳодиса зиёд мебошад. аз 260 ҳодисаи соли равон 62 нафар ҷон бохтанд ки ин рақамҳо аз 322 ҳодисаи соли 2019 82 нафарро ташкил медиҳад. ин нишондиҳандаҳо аз суханронии намояндагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар нишасти хабарӣ гирифта шудааст. ҳамасола санаи 17 август рӯзи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар кишвар таҷлил мешавад. соли равон ба фаъолияти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ 26 сол пур мешавад. дар давраи пандемия фаъолияти раёсат дучанд гардида ҳамарӯза баҳри саломатӣ ва пешгирии COVID-19 корҳои безараргардониро дар кӯчаву хиёбон ва хонаҳои истиқоматии аҳолии вилоят мегузаронанд. қаҳрамони гузориши мо Адолат Карамхудоева мегӯяд ки хизмат ба халқу ватан шиёри кумита буда ҳамеша сай мекунад то саҳми хешро дар ободии Тоҷикистон гузошта бошад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.